Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони бадил наздик ба чушум дурум зиндаву сарбуланд хонобод бошен. хоб ҳозир як сухан мекунам, як видеоча мекунам оиди данғара, яъне ки дар давраи саюз мо шафёр будем. дар давраи ҷавонимон то ҳозира ма дар пушти чамбараки мошин ҳастам. хоб барои данғара ман суханҳои бисёр мегӯям ва ҳар як сухан ма аллои меҳрубон назорат мекуна, камераош да запис мекуна ва ягон гапи дуруғу ягон гапҳои ки мисол ай дили худам бофтагира фардо рӯзи қиёмат аймо аллои меҳрубон пурсон мешавад. А ягон блогери номуҳтарам пурсида намешавад. фақат аллои меҳрубон мепурсад ки чаро ман ба ту иқа умр додум, ба ту иқа мисол шароит додум, ту гапи дурӯғ гуфтӣ ба мардума. ба мардума гапи дурӯғ гуфтӣ. ҷавоб мегем. ба ман барои чи хел гирмит карда гап мезанам ки дар видеоҳои ман қасам мехӯрам гапи дурӯғ нест. ягон прикол мисол барои шираву шарбатдор шидан ягон приколчаак боша ҳастай. ай дили худам мисол прикол мекунам ки шираву шарбатдор бия. Не ки гапи дурӯғ валлоҳи қасам намегӯям дар ютуб ки пага мо аи коромон пурсида мешавем. ва шумо ҷавоно, баъзе ҷавонои номуҳтарам иқа дашном ҳақорат мекунед, фикр мекунед ки дунё бесоҳиба пага пурсида намешавем. валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мехӯрам ки пурсида мешавем. аз ҳар як нафаси кашидагитон, аз ҳар як гумони кардагитон, аз ҳар як гапи қабеҳ гуфтагитон фардо рӯзи қиёмат пурсида мешавен. рӯ пару мешавем, мепурсанд шуморо. намефорад бародари қандам листаватш ки умуман чеҳраи мара дар ютуб набин ва гапи қабеҳи дилсӯита гап назан. ман ҳамчун бобо шуморо мисли фарзанд мегӯям, мисли фарзандои худам, мисли бародарои худам ҳамин хел нағз мебинам, дӯст медорам. ма ба ягон то шумо мегӯям ки ту бобо бахилӣ мекунӣ, ба казом ягон гуфта ки фисим бахилӣ мекунӣ. ман нахоҳам ман бахилӣ кунам. ман тамом умри ман тамом шуд бирав. ки қади бахилӣ мекунам, ки қади санаманд мекунам. ман як гуфта ки фисим қади ман бахилӣ мекунам. ман просто гап мезанам ки анем хел бояд шидан дар кор. бухоҳӣ қабул кун, нахоҳӣ листоват ки бира гапи қабиҳта нагӯ. бародарам оиди данғара, двагараи данғара бобод гирмит мекуна, гап мезана. факт қатӣ, ҳуҷҷат қатӣ гап мезанам. агар дурӯғ бигӯм аллои меҳрубон мара хору залил куна. читон бигӯм, намехоҳам гӯш накунед. данғара, двагараи данғара ин гапи лаҳҷаи давраи саюзие ки мо данғара да умри ман дар раҳи данғара гузаштагия. ман раҳи данғара дӯст медорам. ман ду перевал, ду ағбае ки ағбаи шаршар ва ағбаи чормағза ка ман дӯст мегӯрам. умри ман дар уҷа гузаштагия. умри ман дар ин кӯҳсоро гузаштагия. умри ман як лаҳзаерам боша, як рӯзам боша, як ҳафтаерам боша. умри ман дар кӯҳи мундақ мегӯм ки мундақ меган бигӯ мундақ дар анаму кӯҳ ман рафтагӣ дидагиам. оли барои ӯ кӯҳ рафтан мо ду перевала бояд бизгарем. ду перевал яъне ки ағбаи чормағза ка ва ағбаи шаршара. баъд усубат ҳуй мешава ба данғара мерем. баъд дар ӯ кӯҳ ба ман ба шумо сухан мегӯм. оли нав ай 9 километр ман раҳкиш дестам. барое ки бародаро шафёри давраи саюз, шафёри давраи соли 78, 79, 80. ӯ соло ту ҷавоне ки ҳозир ман комментари қабеҳ менависӣ, ту ӯ соло набудӣ. дар пушти калаи падартам набудӣ. бо раҳми модарат ӯ беста. фаҳмидӣ? ин рӯз мехезӣ ту бобо қати санаманд мекунӣ. ай аллоҳ битарс, ай офаридгор битарс. ту офаридгор агар бишносӣ, ту агар ваҳдонияти худоро бидонӣ, ту агар вуҷуди худоро бидонӣ, ба бобо намерасӣ. ба бобо намерасӣ ки аллоҳи меҳрубон ба синни соли бобо мерасонад ё намерасонад. ман чӣ гапи дурӯғ мегӯям дар ютуб? ман чӣ ягон вай карданем дар ютуб? ман дарди дил мегӯям. ман муқоиса мекунам. ай солҳои давраи ҷавоним, давраи саюз муқоиса мекунам. давраи ҷангҳои шаҳрвандӣ муқоиса мекунам.
давраи ҳозирам коисам се марҳилара ту бародари номуҳтарам ту ҷавони номуҳтарам се марҳилара гап зада метавонӣ такштоака сабр меган ира дар Маккаи Мукаррама хел ки кардан меган сабр ман хел сабр меган тоҷико ира чӣ меган анам хеле ки бушияка меган бобо ишораи безе мекунӣ нарасан бобода нарасан ки ҳамқа гап мезанам ки ҳамин бовар кардо боёд пушти экран хай таваккалтум ба худо барое ки умри ма дар данғара гузашта факту ҳуҷҷат хати гап мезанам умри ма гузашта дар данғара ҳамин раҳои перевалда ку як рӯз мерафтима данғара шавш қатӣ меомадам фаҳмидӣ умри ма мегузашт ӯ давраи союза хел набуд ки бирай дам бигир рӯзи шанбе бо субботник буд рӯзи бозор мошини килед мешид бо меоди ремонтш мекардӣ фаҳмидӣ фақат кор буд фақат кор мекардем ана ки ман як мази шаштага доштам баъди армия омадам як мази шаштага додам ӯро шофёро медонад ту ҳоли комитаи қабе менависӣ мази шаштага ка агиҷо медонӣ санаманд мекунӣ як мази шаштага доштам латок мекашидам ба симентовоз вайш кардам симентовоз бастанаш латокое ки данғарада мебинӣ ку тарафи о каврали мерай тарафи чорсада мерай ку латок мондаги мефаҳменам латоко чия ҳанами бобош анаму латокора LR40 LR60 LR80 LR100 анамо ту медони LR чия анаморо мо кашидагем бурдагем ай 3 дона калонша бор мекардим 6 дона 8 дона майдаша бор мекардим мебурдим мо бурдагем ҳамҷа данғарада ҳамин значит ҳамин боборам ҳаму данғарада кору фаъолиятш рафте дастш расида ки ман ӯ данғарада дӯст медорам мерам пеши латоки анаму данғарада мешинам 1 соат навор мекунам ту шумо чӣ гуфтаистед фаҳмидед барои данғара мерам кӯи мундохда мерам анамҷа соатош хати навор мекунам чӣ гуфтаистед мерам ҳавзи каврали да ҳавзи моҳи пароида мерам соатош хати навор мекунам оли ай тарафи чашмаи ниқра оли гапа сар накардам ай ӯ ҷӯҳое ки ай ӯ манзараҳои зебое ки мебинӣ чӣ қадар дарахтзор чӣ қадар тогзор чӣ қадар ай ӯ ҷо оли гапа сар накардам шумо боборо хиёл кунед ягон бобои ҳами лохай хиёлтон ки бобои лохай дар данғара наворо мекунам ки баъзе номуҳтаромо даҳантон воз мемонад фаҳмидӣ хиёл гӯ ки ман мерам дар сари хосор навор карда наметавонам хиёл гӯ ки дар даштиҷум навор карда наметавонам хиёл гӯ ки дар кӯҳи намаки хоҷа муъминҷон навор карда наметавонам ё ки дар гранисе фархор навор карда наметавонам ё ки дар суғд ё ки дар хуҷанд навор карда наметавонам хорог дар сентри хорог дар ишкоши наворо мекунам даҳат воз мемонад так што боборо ба чашми кам набинем чизе ки ҳаст ман ҳамро фақт қатига мезанам умри ма дар тоҷикистони азизи сарбуланд гузаштагиай фаҳмидӣ умри ма дар инҷа гузаштагиай ва ман ифтихор мекунам ки аллоҳи меҳрубон ба ман чунин ватан дод аллоҳи меҳрубон дар сари пириём ба ман чунин сарварҳои дилсӯзу хиратманду ба ин ватан содиқ дод ман ҳама вақт догӯ ҳастам мехоҳад гӯш ки намехоҳад гӯш накӣ ки оли мошина заводӣ накардам данғара нарафтам оли мошина заводӣ накардам вақте ки ман мерафтам ай ваҳдат мебуромадем хоб як мази шаштага буд мази шаштагара ношигирӣ мази шаштага як ричаги дуроз як тиёқ буд тамом сарш кулула як тиёқ ҳамин то омедиду қрапас мезадиш ҳами хел қр карда медуромад то омедиду мезадиш ҳам медуромад ҳам скорост медуромад баъд ӯ паҳат бо мебуромад охи чӣ тип ҳамин шофёрои давраи союз мебуданд мази шаштака ба ман як чӯи дуқша доштам мезадамш ки медуромад ӯ чӯра дар қалаи ҳамун скоростам хел лағат мекардам дар ин торпеда мемондам ки нароя ҳела дуровардиш набуроя буромадам дуровардам безор аҷон мешудӣ чизе ки ҳаст оригинали ман гуфтаистам ягон чизи дига ҳамин хеле скоростам мезадам медуромад бо маҳкамаш мекардам набуроя мебуромад тамом катитша меши ақиб ё ки спуста мерафтӣ дарди мара бифаҳмед шумо переволода дина ман шишта мара гуфтанд ки ҷои якум парапланҳо ҷои якуму диюма гирифтан сеюма гирифтан ай тоҷикистон ман ай завқи дил ман хестам таксида шиштам
48 минут ай ваҳда 48 минута гандамак да уже расидем. Гандамаки Данғарада. Ролик дрози бачид. Видеои навбатира интизор шем. Нав завадид мешам, нав гар мешам, нав терминатор роре микросхемаом ҳуй мешава ки ролик дрози бад мешава. Зиндаву сарбаланду хонобод бошем. биё ку дӯст бошем, бародар бошем, ҳурмати ҳамдигарро будонем, бобоҳора наранҷунем, бобоҳора гапои хуш гап занем. бобо дотумта ман рафтам ку дар Данғара ку анамихе рӯи даст мара гардондан. иҷа мебарам, уҷа мебарам, иҷа мебарам, иҷа мебарам, уҷа мебарам. барои ки дили ма покай мардуми Данғарара оли ма мегум ки мардуми Данғара чӣ хел одамо аст ва барои чӣ мардуми Данғарара худованд дод. барои чӣ дод? интизор шем.